Бисёри бародарон мегӯяд, ки ҳамин масъалаи шаҳри Хуҷанд, агар маҳсулоти шаҳри Душанберо биёрем, доставкаш чӣ хеле арзона, қиматай. Бале, ҳастай маҳсулотое, ки шумо ай худи Бахстрой дар вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд заказ мекунед. Мо ин маҳсулотро аз худи истеҳсолоти шаҳри Хуҷанд метиҳем. Худмонам баъзе истеҳсолотҳо дорем, аз дигар истеҳсолкунандаҳо мегирем, лекин бисёри маҳсулот, бахусус арматур, газоблоки Душанбе, арматури Душанбе, хишти пухта, ин маҳсулотҳо маҳсулотҳое ҳастанд, ки мо ира ай шаҳри Душанбе барои шумо биёрем, шумода выгодный мешавад, чем ай худи шаҳри худи шаҳри Хуҷанда. Нафарое, ки ай Панҷакент, Истарафшан, ноҳияи Айнӣ ҳастен, шумода тамоми намуд масолеҳи сохтмона, чем ай шаҳри Хуҷанд равон карданмона, ай шаҳри Душанбе равон кунем, ба хотире ки ай шаҳри Душанбе постоянно мошини по пути, мошинои боркаш ҳастай, ки по пути ҳамун тарафи Панҷакент мерад, тарафи Истарафшан мерад, тарафи ноҳияи Айнӣ мерад, дигар ҷо мерад. Метавонем прямой ҳамун шаҳри Душанбе маҳсулота гирем, равонтон кунем. Барои ҳамин касоеда, ки маҳсулотҳои сохтмонӣ дар кор мешавад, ай филиали шаҳри Хуҷанд метавонем заказ кунем. Бисёри маҳсулотамо нигоҳ мекунем да, ки мо шумода ай куҷо равон кунем, шумода выгодный, ай куҷо равон кунем, шумода тез мераса, ай куҷо равон кунем, шумода сифати хуб қатӣ меравад. Ҳамира нигоҳ карда роӣ мекунем. Барои маълумот метавонем рақамро занг занем.